имрӯз дар пойтахти Арманистон шаҳри Ереван чемпионати ҷаҳон оид ба самбо оғоз гардид. Дар ин мусобиқа паҳлавонони тоҷик низ иштирок доранд. Нахустин шуда аз миёни паҳлавонони тоҷик Хушқадам Хусравов ҳамзамон дар корномаи варзишиаш унвони қаҳрамони ҷаҳонро аз рӯи ин риштаи варзиш соҳиб аст ба майдон баромад. Хушқадам Хусравов якчанд маротиба нишонҳои нуқраву биринҷии чемпионати ҷаҳонро моли худ кардааст. Рақиби паҳлавони мо дар вазни то 64 килограмм намояндаи Қирғизистон Белак Барканов маҳсуб мешуд. Қувозмоии онҳо баробар сурат гирифт. Дар ниҳоят Хушқадам Хусравов аз сабаби як огоҳӣ дар муборизаи нахустини худ шикаст хӯрд ва варзишгари ҷавони қирғизистонӣ бошад ба марҳилаи дуюми чемпионати ҷаҳони самбо роҳ пайдо намуд. баъд аз нокомии яке аз паҳлавонони номошнои кишвар дар рӯзи аввали қаҳрамонии ҷаҳони самбо, серҷоизатарин варзишгари риштаи самбои меҳан, қаҳрамони ҷаҳон, барандаи 4 нишони нуқра ва 3 медали биринҷии чемпионати ҷаҳон, қаҳрамони 2 каратаи ҷоми ҷаҳон, барандаи нишони тиллои бозиҳои осиёӣ ва қаҳрамони 3 каратаи осиё, паҳлавони маҳбуби меҳанамон Акмалиддин Каримов барои гилем баромад. Акмалиддин низ мисли Хушқадам дар даври аввал бо ҳарифи қирғизистонӣ Жусуф Улу Кайра даст ба гиребон шуд. дар ибтидои нерӯсанҷӣ Акмалиддин баъди як иштибоҳ ба ҳарифи хеш якбора 4 имтиёз ҳадя кард, вале дар идома паҳлавони мо бо бозувони рустамонаи хеш тавонист ҳар як имтиёзи аз даст рафтаро ҷуброн бикунад. Ибтидо соҳиби 2 имтиёз шуд ва баъдан дар як ҳолат ҳарифро ба тахтапӯш нигоҳ дошта 4 холи дигар ба даст овард. Акмалиддин ба ҳамин ҳам иктифо накард ва то хотимаи вақт бо усули лат додан ҳарифро таслими хеш намуда ба даври дуюми мусобиқа баромад. дар даври чоракниҳоии қаҳрамонии ҷаҳон Акмалиддин Каримов бо паҳлавони дигаре аз Осиёи марказӣ, барандаи нишони тиллои дуюмин бозиҳои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, варзишгари қазоқ Наримонов Ҷасулла нерӯ озмуд. рақобати ин ду паҳлавон то интиҳо баробар сурат гирифт ва ҳеҷ кадоме имтиёзе ситонида натавонист. ва довари дидор бошад бо сабаби камкорӣ ба паҳлавони 23-солаи қазоқ огоҳӣ дод ва ҳамин гуна бо ин бартарӣ Акмалиддин Каримов ба даври нимниҳоии қаҳрамонии ҷаҳон роҳ хат гирифт. дар даври нимниҳоии қаҳрамонии ҷаҳони самбо Акмалиддин Каримов бо ҳарифи ошно, қаҳрамони феълии ҷаҳон, ноиб қаҳрамон дар соли 2021 Саян Хертек, паҳлавони рус ки зери парчами Федератсияи байналмилалии самбо баромад мекунад, рақобат кард. соли 2021 маҳз Акмалиддин Каримов дар финали қаҳрамонии ҷаҳон ки дар кишвари Ӯзбекистон баргузор шуда буд, бар Саян Хертек пирӯзӣ ба даст овард. вале дар шаҳри Еревани Арманистон Акмалиддин Каримов натавонист бар ин ҳарифи сарсахти хеш зафар ёбад. сараввал дар миёнаҳои нерӯсанҷӣ ҳариф варзишгари моро ба тахтабӯш нигоҳ дошта соҳиби 4 хол шуд ва баъдан дар дақиқаи 4 бо лат додани пой тавонист пирӯзии мукаммалро ба даст орад. ҳамин тавр Акмалиддин барои ба даст овардани медали биринҷӣ рақобатҳоро дар қаҳрамонии ҷаҳон идома медиҳад. дар рақобат барои медали биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон Акмалиддин Каримов бо варзишгар аз Кореяи Ҷанубӣ Шин Ҷаеён рӯбарӯ шуд. пеш аз шурӯъи ин рақобат бештари мутахассисон бартарии куллиро ба Акмалиддин Каримов медоданд. рақобат барои Акмалиддин Каримов чӣ гуне ки пешгӯӣ мешуд роҳат нагардид. паҳлавони мо бо мушкилӣ тавонист 2 имтиёзро аз ҳариф ситонад ва ҳамин 2 имтиёз кифоят гардид ки Акмалиддин Каримов 4-умин нишони биринҷии худро дар қаҳрамонии ҷаҳон ба даст орад. ҳамин гуна шумораи нишонҳои Акмалиддин Каримов дар қаҳрамонии ҷаҳони самбо ба 9 адад расид.